салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар номури имрӯзисаи бо квартира ва хонаи заминӣ мебошад ва як мошин. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран нишан, бо тариқи ватсап равон кунед. реклама мекунем, рекламаш без суммай. Инак мошини фурӯшӣ ВАЗ 2100 дар Московская область, город Истра, соли бароишаш 2003, мотор инжектор, коробка механик, сӯзиш вориш бошад бензин, нархаш 30,000 урусӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Эпидемиумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, шахсоне ки фарзанддор намешаванд, зинда кардани сперма, хунукгирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, худро дар вақти ҳамхоба шудан боқувват ҳис кардан ва ҳавсаларо баланд кардан. Мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. Пас ба шумо ин гиёҳро тавсия медиҳем. Фрэнк крем самюнван барои шахсоне ки иштиҳон надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. хилба ҳадиси паёмбар аст ки ба 100 дар даво дорад барои санги намак ва хунукзадагӣ гурда, равғани мурча барои нест кардани мӯйҳои нолозим, сенол барои кирми рӯда, меъда, паразитҳоро. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, 7 сотиқ замин, 3 дар хона, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона. нархаш бошад 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоими ҳаст, ҳоҷатҳош ҳамаш 100%, ремонти замонавӣ дора, кондитсионер, телевизор, стиральни мошинка бо тамоми чизу чораш. хона фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. рақамҳо ватсап ҳастанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Корвон, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад 195,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоими ҳаст, ҳоҷатҳош ҳамаш 100%, квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, 65 микрорайон, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад 170,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоими ҳаст, ҳоҷатҳош ҳамаш 100%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад 170,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоими ҳаст, ҳоҷатҳош ҳамаш 100%, квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Мирзо Турсунзода, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат нархаш бошад 165,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоими ҳаст, ҳоҷатҳош ҳамаш 100%, квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Корвон, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоими ҳаст, ҳоҷатҳош ҳамаш 100%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.